лаънати хуршедро ман оқибат мекушам. ҷони ҳардуям халос мешавад. азиза чӣ? не, азиза ин хел духтар не. назарашро намегирад. ба ту чӣ? ба ту нигоҳ мекунад? сабил монад. ба ман ҳам нигоҳ намекунад. ақаллан як бор бо ман рақса. ана баъд мебинад. ин чӣ хел дӯстдорӣ? дӯстдорӣ он аст ки ҳарду тараф якдигарро хоҳанд. мефаҳмӣ? ту чанд сол боз аз дунболи ӯ медавӣ. як бор бо ту мулоқот кард? карим, ту дӯстдорӣ аз куҷо мебинӣ? лекин ин чизеро тағйир намедиҳад. рӯзҳои наздик ҳатман ба хонаашон хостгор мефиристад. нигоҳ кун. хуршедро мебинӣ? ба сӯи азиза меравад. моро ба ҳоламон гузор. азиза рафтам ку? туи сози ман меояд. эй юсуф, азизаҷон, як дами сомон ба ту гап дорам. рав аз ин ҷо, аз пушти мо наё. маро дар байни мардум шарманда кардӣ. чӣ хел шарманда? ҳамаи мардум медонад ки ман туро дӯст медорам ва ман туро ба занӣ мегирам. ман ҳеҷ гоҳ ба туи бекорхӯҷаи масхарабоз намерасам. азиза, агар гап дар хондан бошад, ман ҳамин сол ба донишгоҳ дохил мешавам. бигӯ ба кадом донишгоҳ дохил шавам? аҳмақ, ту худ аз завқӣ надорӣ? азиза, як дақиқа исто. азиза, ба ту мегӯям, як лаҳза маро гӯш кун. дастамро сар деҳ, дастам дард кард. ту бо ман бош. хуршед, накун ин тавр. мардум мебинад. ай бас. азиза, ту фақат бо ман бош. ҳамсари ман шав. ман барои ту ҳамаи корро мекунам. сарде дасташро гуфтам. ту дар ин ҷо чӣ кор мекунӣ? дар асл ту дар ин ҷо чӣ кор мекунӣ? ман дар ин ҷо бо азиза маслиҳати туямонро карда истодам. ман туи шуморо мотамхона мекунам. азиза аз ман аст ва бо ман хонадор мешавад. фаҳмидӣ? як бори дигар дар гирду атрофи азиза мебинам, задат пойҳоятро мешканам. фаҳмидӣ? бас будагист. ту то кай маро ин хел таҳдид мекунӣ? гӯш кун. инро дар калаат ҷо кун. азиза то доме ки зинда аст, аз они ман мешавад.